ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. хушбаҳоли он нафароне ки қонунро эҳтиром ба қадри озодӣ ва осоиштагӣ мерасанд. нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад, ахбори криминалиро аз минтақаи суғд манзур медорад. дар студия Акбар Шарифӣ сархати гузоришҳои барнома чунин аст. боздоштӣ 3 нафар барои муомилоти ғайриқонунии симоб. من میخواستم همین 2 کیلو 500 گرم سیمرغ رو 1 کیلو نقطه فروخته. авбошӣ бо бераҳмии махсус. 6 ҳолати тасарруфи дучарха дар ноҳияи Ҷабор Расулов. ҷавонони тамаъкор дастгир шуданд. ҳарчоромо нигаҳ карда истодем ки ҳамин мошин омад ва дошт ва духтарак баромад аз хона шишт ҳардуш бурафт. дуздии маблағи пулӣ аз дохили нақлиёт ва мағоза. 2500 рубли урусӣ гирифт. куҷо ва сарф кардед пула? пули барои истифода худам бурдем. 4 соли маҳбас ва ҷарима барои сеҳргарӣ ва бадахлоқӣ. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.